соат дар пойтахт 18. хабари рӯз дар Азия плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. барои ба умра ё худ ҳаҷи умра рафтани шаҳрвандони тоҷикистон мунтазири иҷозаи ситоди ҷумҳуриявии муқовимат бо коронавирус ҳастанд. дар ин бора аз Кумитаи дин ба Азия плюс хабар доданд. Арабистони Саудие барои анҷоми умра ба шаҳрвандони Тоҷикистон ва кишварҳои дигар ки бо ваксинаҳои Pfizer, AstraZeneca, Moderna ё Johnson & Johnson эм карда шудан иҷоза медиҳад. гуфта мешавад ҳамарӯза даҳон нафар ба Кумитаи дин муроҷиат мекунанд ки хоҳиши адои ҳаҷи хурдро доранд. намоянда ба ин савол ҷавоб дода натавонист ки сабаби кашола ёфтани иҷозат аз ситоди ҷумҳуриявӣ дар чӣ бошад. худи ситод на хадамоти матбуот дораду на намоянда барои иртибот бо васоити ахборӣ омма. ба гуфтаи ин кумита ҳамасола 3000 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон маросими ҳаҷи умраро анҷом медиҳанд. соҳибкорони шаҳри Хорух ба раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабод бо дархости ҳалли мушкилӣ набудани интернет муроҷиат карданд, зеро ин омил ба кори онҳо таъсири зиёди манфӣ мерасонад. аммо ба гуфтаи муроҷиаткунандагон раиси вилоят гуфтааст дар ин самт аз дасташ коре барнамеояд. як соҳибкорзани Хорух солҳои зиёд дар соҳаи тиб ва дорусозӣ ба тиҷорат машғул буда соли 2019 нахустин маркази тиббии хусусии Шифоро ифтитоҳ намуд ки дар давраи пандемия ба беморон кӯмаки ройгонии тиббӣ мерасонид. ба иддаои ин соҳибкорзан ҳоло бисёре аз кормандонаш бекор монданд, зеро кори онҳо асосан ба интернет пайвастагӣ дорад. ин марказ инчунин корро дар лоиҳаи Бонки Аврупоӣ низ шурӯъ кардааст. фиристодани пул ба донишҷӯёне ки дар хориҷ таҳсил доранд низ ба мушкилӣ табдил шудааст. ба гуфтаи ин соҳибкорзан дар Хорух танҳо Амонатбонк ба интернет пайваст аст ки хизматрасонияш хеле гарон гуфта мешавад. прокуратураи шаҳри Хуҷанд дар пай заҳролудшавии 10 нафар аз истеъмоли мурғбирёни грил алайҳи як соҳибкор парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. соҳибкор дар нуқтаи савдои иҷора гирифтааш воқеъ дар шаҳри Хуҷанд бо ҳамроҳи аъзоёни оила ба пухтупази мурғи грил машғул гашта талаботи қонунгузории санитарию эпидемиологиро дағалона вайрон намудааст. қайд карда мешавад ки ҳафтаи сипаришуда 62 нафар аз 14 хонавода дар шаҳрҳои Гулистону Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар пай хӯрдани гӯшти мурғҳои ин дукон заҳролуд шуданд. дар натиҷаи тафтишот муайян карда шуд ки ҳамазарардидагон гӯшти мурғи дукони даромадгоҳи Афғонбозори шаҳри Хуҷандро истеъмол карданд. барои дарёфти иҷозаи муваққати зист дар Россия шаҳрвандони Тоҷикистон бояд аз муоинаи тиббӣ танҳо дар қаламравии Россия гузашта бошанд. зеро шурӯъ аз 11 декабр Россия маълумотномаи тиббиеро ки дар Тоҷикистон дода шудааст қабул намекунад, хабар медиҳад сафорати Россия дар Тоҷикистон. иҷозаи муваққати зист танҳо дар сурати ба мақомоти минтақавии Вазорати корҳои дохилии Россия дар шакли коғазӣ пешниҳод кардани маълумотномаи тиббӣ тартиб ва дода мешавад. ин ҳуҷҷат бояд тасдиқ карда бошад ки дар ҳақиқат муроҷиаткунанда ба майзадагӣ ва истифодаи маводҳои мухаддир мубтало нест ва аз сироят ба вируси норасои масунияти одам орӣ мебошад. шаҳрвандони Тоҷикистон дар соли нав 3 рӯз истироҳат мекунанд. ҳамин тариқ тоҷикистониён соли навро рӯзи шанбе ҷашн мегиранд ва рӯзҳои 2 ва 3 январ низ истироҳат мекунанд. тибқи тақвим соли нав имсол рӯзи шанбе фаро мерасад ки мувофиқи қонунгузорӣ агар ид дар рӯзи истироҳатӣ ояд, як рӯзи дигари корӣ истироҳат эълон мегардад, гуфтанд дар иттифоқи касаба. рӯзи корӣ дар корхонаҳои давлатӣ ва ташкилотҳои дохилии мамлакат аз 4 январ оғоз мегардад. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.